дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи назоратӣ назди раиси шаҳр баргузор гардид. як қатор бонувон модарони бароиманди шаҳру деҳоти Панҷакент мавриди аёдат қарор гирифта ба онҳо тӯҳфаҳо тақдим гардид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бахшида ба рӯзи модар ба кормандони корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзили коммуналии шаҳри Панҷакент тӯҳфаҳои идона тақдим намуд. кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои шаҳри Панҷакент нақша доранд ки соли ҷорӣ 1000 бех ниҳолҳои ороишӣ ва сояафкан шинонанд. маорифчиёни шаҳру деҳоти Панҷакент ҷавобан ба ғамхориҳои сарвари давлат кӯшиш доранд сатҳу сифати таълиму тарбияро боз ҳам хубтару беҳтар намоянд. дар моҳи шарифи рамазон кормандони ҷамъияти саҳмии кушодаи даврон тасмим гирифтанд то ба мусофирон дар рӯзҳои ҷумъа ройгон хизмат расонанд. ҳамарӯза бо сабаби савдои сарироҳӣ ва нодуруст нигоҳ доштани автомобилҳо дар назди бозори марказии шаҳри Панҷакент танбашавии нақлиёт ба назар мерасад. навори бидуни шаҳр аз ҷои ҳодиса. дар доираи дастурҳои аз ҳузури сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва супоришҳои муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар маҷлиси назоратии раиси шаҳри Панҷакент масъалаҳои мубрами рӯз мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар ҷаласа гузориши комиссари ҳарбии шаҳр оид ба ҳолати омодагӣ ба даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ шунида шуд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи комиссияи шаҳрии даъват ба хидмати ҳарбӣ, раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, масъулони ба ин маърака вобасташударо ба кор бо волидони даъватшавандагон, хоса шахсони соҳибмансаб, тавсеяи корҳои тарғиботӣ ва ташкилӣ дар маҳалҳо ҷалб намуд. ба масъулини ниҳодҳои марбутаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дастур дода шуд ки ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил намудани гусели гурӯҳи аввалини ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ аз ҳолу омодагии ҷиддӣ бинанд. дар ҷаласа рафти кишту кори баҳорӣ, хоса кишти картошка дар хоҷагиҳои деҳқонӣ низ баррасӣ шуда ба масъулони раёсати кишоварзӣ, идораи кумитаи замин, ҷамъиятҳои деҳот барои дар муҳлати мусоид анҷом додани кишт дастур дода шуд. омодагӣ ба ҷашни байналмилалии Наврӯз дар сатҳи баланд гузаронидани гӯштини байналмилалӣ масъалаи дигари ҷаласа буд, мавриди муҳокима қарор гирифт. дар маҷлиси назоратӣ ҳамчунин оид ба ҳалли дигар масъалаҳои муҳими ҳаётӣ, иқтисодию иҷтимоии шаҳр аз ҷумла ниҳолчинонию сабзгардонӣ, тозаю озода намудани ҳудуди шаҳру деҳот, нав кардани шиору овезаҳо, риояи танзими маъракаҳо ва ғайра масъулин муваззаф карда пешниҳодҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мавриди баррасӣ қарор гирифт. чун анъанаи нек дар арафаи рӯзи модар, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо як идда бонувони баруманди шаҳр мулоқот намуда, онҳоро бо рӯзи модар табрик гуфт. яке аз онҳо собиқадори соҳаи саноат ки солиёни зиёд дар корхонаи муштараки Зарафшон вазифаҳои масъулро ба уҳда дошта дар рушди саноати шаҳр саҳми арзанда гузоштааст, Мавлуда Ҳошимова аст. собиқадори соҳаи маориф ва кишоварзӣ, соҳибкори муваффақ Муҳаббат Ҳакимова бошад. солҳои тӯлонӣ дар ин соҳаҳо заҳмат кашида барои рушди маориф, кишоварзӣ ва соҳибкорӣ дар ҷамъияти деҳоти ёрӣ ҳиссагузор аст. дар ин рӯз ҳамчунин бо собиқадорони соҳаи хидмати маишӣ Муслима Ҷумаева ва Анзурат Хоҷбоева ки беш аз 40 сол дар соҳаи тандурустӣ содиқона кор кардаанд, мулоқот намуда ба онҳо барои меҳнати бисёрсолаи содиқона изҳори сипос карда шуд. ба бонувони бароманд тӯҳфаҳои идонаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим карда шуд.
ба муносибати рӯзи модар ба бонувон, кормандони корхонаи воҳиди давлатӣ, муассисаи хуҷагии коммуналӣ, тӯҳфаҳои идонаи молию пулӣ, мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим карда шуд. зимни тақдими тӯҳфаҳо раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода онҳоро бо рӯзи модар табрик гуфта, барои хидмати софдилонаашон ҷиҳати тозаю озода нигоҳ доштани ҳудуди шаҳр изҳори сипос намуд. тӯҳфаҳои идона иборат аз орд, равған, савғои идона ва маблағи пулӣ буд, ки ба ҳамаи бонувони озодакор, сабзкору гулпарвари муассиса тақдим карда шуд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барномаи давлатии оид ба кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қабул гардид, ки тибқи он дар марҳилаи якум солҳои 2025-2027 дар ҷумҳурӣ беш аз 10 миллион бех ниҳолу бутта шинонида мешавад. кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Панҷакент низ ба маъракаи кабудизоркунӣ даст заданд. то фарорасии иди байналмилалии Наврӯз ният доранд 1000 бех ниҳолҳои гуногун шинонанд. дар асоси дастури супурушҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон программаи кабудизоркунии мамлакат дар муассиса корҳои зерин анҷом дода шуданд. дар ҳамшафати роҳҳои автомобилгард дар назди бинои муассиса 300 адад дарахтони санавбар шинонда шуданд. инчунин дар даруни боғи муассиса 300 адад дарахтони мевадиҳанда шинонда шуд. моҳҳои оянда кабудизоркунӣ дар ҳамшафати роҳҳо анҷом дода мешавад. кӯшиш мекунем кабудизоркунии шоҳроҳи айни Панҷакент сарҳади Ӯзбекистонро ба охир расонем. вобаста ба ин дар шаҳри Панҷакент бо мақсади беҳдошти вазъи экологӣ, пешгирии таъсири номатлуби тағйирёбии иқлим ва муҳайё намудани шароити мусоиди зисти аҳолӣ, амалӣ намудани чорабиниҳои мушаххаси барнома ба сабзу хуррамгардонии ҳудуди шаҳру деҳот, шинонидан ва парвариши дарахту буттаҳо дар ҳудуди ҳар як маҳаллаю ҷамоат, идораҳои маъмурӣ новобаста аз шакли моликият, қисмҳои ҳарбӣ, корхонаҳои саноатӣ, оромгоҳҳо, партовгоҳҳо, талутеппаҳо, заминҳои фонди давлатии ҷангал, шафати шоҳроҳҳо, роҳҳо, соҳили дарё ва қад-қади ҷойборҳо хеле хуб ба роҳ монда шудааст. дар толори маҷлисгоҳи шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент ҷаласаи якуми шӯрои маориф доир гардид. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр Мурод Шукурзода, муовини раиси шаҳр иштирок ва суханронӣ намуд. мақсадулло Қосимзода, мудири маорифи шаҳр, ҷаласаро оғоз бахшида аз иштироки хонандагони шаҳру деҳот дар озмуну олимпиадаҳо бо хушнудӣ иттилоъ дод. дар оғози шӯро як қатор омӯзгорон бо нишони сарисинагӣ ва сипосномаҳо қадрдонӣ гардиданд. аз ҷумла Ҳаким ва Рӯзия аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 бо нишони Аълочаи маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 Раҷабов Самариддин бо сипосномаи мудири шӯъбаи маориф қадрдонӣ гардиданд. дар шӯро таҳлили сатҳи таълими забонҳои русӣ ва англисӣ вобаста ба иҷрои муқаррароти қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар муассисаҳои таълимӣ, рафти иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи стратегияи муқовимат бо экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар муассисаҳои соҳаи маориф, вазъи таълими фанҳои тарбияи ҷисмонӣ, омодагии ибтидоии ҳарбӣ, баргузории чорабиниҳои беруназсинфӣ ва ҳолати фарогирии хонандагон ба маҳфилҳои варзишӣ дар муассисаҳои таълимии ҷамоати деҳоти Косатарош дар доираи татбиқи талаботи Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш. дар шӯрои мазкур рӯзнома қабул гардида дар он масъалаҳои зерин таҳлил гардиданд. ҳисоботи директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47-44-101 оид ба фаъолият дар 6 моҳи соли таҳсили 2024-2025 шунида шуд.
инчунин дархости роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ вобаста ба дастрас намудани аттестатсияҳои хатми синфи 9 ва 11, пешгирии ҷиноят содиркунӣ, қонунвайронкунӣ, манъи истифодаи телефонҳои мобилӣ аз тарафи хонандагон, дермонӣ ба дарс дар муассисаҳои таълимӣ вобаста ба иҷрои талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак мавриди баррасӣ қарор гирифт. мудири маорифи шаҳр бо натиҷагирӣ аз самтҳои гуногуни шӯъбаи маорифи шаҳр аз ҷумла таъкид намуд, ки роҳбарони муассисаҳои таълимии шаҳр баҳри баланд бардоштани саводомӯзии мукаммал ва тарбияи комили хонандагон аз тамоми имкониятҳо бояд истифода баранд. бо вазифагузорӣ ва муайян намудани ҷанбаҳои фаъолият ба ҷаласаи шӯрои маориф ҳуснӣ анҷом бахшида шуд. гузориши Мартаба Раҳмонова, Шоҳусайн Солиҳов ва Зарҳуни Неъматулло. бо ташаббуси маъмурияти беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи модар ҷамъомад доир гардид. чорабиниро сардухтури беморхона Умид Раҳимов оғоз бахшида иброз дошт, ки бузургдошти рӯзи модар, ки чанд сол муқаддам бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон гардида буд, ба кулли модарони тоҷик рӯҳи илҳомӣ тоза бахшид. ин ҳама меҳрубонӣ аз сиёсати хиратмандонаю оқилонаи сарвари давлат дар мавриди таваҷҷӯҳу дастгириҳои пайвастаи занон ва модарони тоҷик дарак медиҳад. рӯзи модар нишонаи эътибору эҳтироми зиёди давлату ҳукумати мамлакат нисбат ба модарону занон ва дар даврони соҳибистиқлолӣ ба мақому манзилати хоса соҳиб гардидани онҳо мебошад. зеро занони тоҷик ҳанӯз дар оғози даврони истиқлоли кишвар ба хотири ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои худ ва ба эътидол овардани вазъи мамлакат азму талош намуда дар роҳи расидан ба солҳу субот ва ваҳдати миллӣ бо нангу номуси ватандӯстӣ ва заҳмати софдилона дар пешрафти тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа саҳми арзишманд мегузоранд. дар фарҷом ба собиқадорон ва бонувони пешқадами беморхонаи марказӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шаҳбоз Қурбонов. маъмурият ва ронандагони ҷамъияти саҳмии шакли кушодаи даврон мехоҳанд бо сату сифати хуби хизматрасонӣ ба мизоҷон хизмат намоянд. ин буд ки дар моҳи шарифи Рамазон баъзе аз ронандагон тасмим гирифтанд ба тариқи ройгон ҳар рӯзи ҷумъа ба мизоҷон хизмат намоянд. сол шуда метавонанд ронандаи хатсайри 23 амаки Абдулло, ронандаи хатсайри рӯдаки Ҳасанов Акбар. албатта аз кори хайри ронандагон мусофирон розӣ буда ба баракати корашон даст ба дуо мебардоранд. ҳами бобои Абдулло ҳамира пасаҷирои бепул бурдозанд. худо умршон дароз кунад, ризқшон фароғ кунад, ба бачу качшон умри дароз, дар рӯзу намозшон ба даргоҳаш қабул кунад. худо соҳу саломат баранд ба манзил расонад, ба касбу ба кору ба умру ҷоншон баракат яд, оқибата ба хайру имону бо саломат. кош дигар ронандагон кори хайри амаки Абдулло ва Ҳасанов Акбарро пайравӣ менамуданду ва бо ин амали нек каме бошад ҳам ба шаҳрвандон кӯмак мерасид. ёдрас менамоем ки дар ҳар баромади худ пешвои муаззами миллат оид ба дастгириҳои қишри ниёзманди ҷомеа таъкидҳо менамоянд.
با